Ассалому алейкум, бародаро. Шумо дар канали Таҷик на хайп қарор дорем. Бародаро, нашоти приложение ки уже қариб 5-6 моҳ мешавад, тоҷико бисёраш намедонанд. Яке приложение ки медрой просто тамошо мекунӣ видеора ранги тикток вори. Естественно, вақте ки тамошо мекунӣ, шуморо сум метаҳанд. Монетатон метаҳанд, ин монетаро шумо метавонед истифода баред. Оз ма гирон мекунем, тамошо кунем, бародаро. Чӣ хел вақте ки на видео рафтесай трансляцияда тора нигоҳ кунед, сирхакай ина рафт. Тамошо кунед, бародаро. Тамошо кунед. Next. Let me see my trades. Any case givers? Oh my god, wait. We have the goat. Wait, somebody is giving me... Oh, wait, hold up. He's requesting for my karambit, and he's just giving me cases? That don't seem right. What, this? That don't seem right. Oh my god, free cases. Так. Бародаро, чӣ хеле ки диден, ози ина мара 0.012 монета дод барои видеоро тамошо кардан. Ина бародаро, ма буза гирифтам. Нигоҳ кунем, бародаро. 1 минут тамошо кардам, 1 минут 0.012 буз дод. Нигоҳ кунем, бародаро, ма обши 4 минут тамошо кардем, дар 4 минут 0.05 буз додага. Бародаро, ами одамое ки бекоранд, мисол ами ранги тикток ай, мисол ҷада выбор мекунӣ, ма дар констраи дигару дигаро боли интереснее, чем мож мешавад ки GTA бигирӣ, хай бозиёро тамошо мекунӣ, и тикток ай ки тамошо мекунӣ, сум кор мекунӣ, бародаро. Обязательно каналда подписаться кунед барои ами приложение дар ки ҷое ки чӣ хел тамошо кунед, на видеои интереснитон бошад, на выбор мекунӣ, тамошо мекунӣ, сум метавонӣ, ранги тикток ай. Оянда ҳам хеле приложениё мисол заминид мекунанда. Ина тиктокда бисёри одамои на тиктоки китайский приложение, бародаро, бисёри одамое ки на хайр кардан мега 70% сума ина Сирияда заминҷунбишид. Одамо ҳама тиктокда ёрдам кардан одамои Сирияра, не ки 70%ша амун тикток худаш гирифт, так 30%ша ёра дода. Мақсади ма чия, бародаро, ки и оянда мисол нахе приложениё алиш мекунанда тиктока, мисол тикток уже айбайн меравад, нахе приложениё уже дрын намедирад, барое ки приложениё сум метаҳанд. Ози приложение вақти якум бор омад, монеташ беҳад қимат буд, ози монеташ арзон ай, леки ҷамъ кунед, оянда ҳамин чиз шумо даркор мешавад, бародаро. Каналда подписаться кунед, класса дар видео монед обязательно. Ами чи номи бозира ма ози дар телеграм канал мепартам. Телеграм каналда подписаться кунед, тамошо кунед, оянда ами канал яке аз канали хубтарини шумо мешавад. Худо нигаҳбон, тамоша, бародаро.